дар гурӯҳи А песафони гурӯҳ дастаи мунтахаби Сурия ва Чин дар даври охир бо ҳам қувоз буданд. Новобаста ба натиҷаи ин вохӯрӣ ҳар ду даста аллакай марҳилаи сеюми бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳонро пеша карда буданд. ин ҷо майдони санҷише буд барои футболбозони ҳар ду даста. бозии байни ин дастаҳо барои ба бозиҳои даври дигаргузаштани дастаи мунтахаби Тоҷикистон ягон таъсире намерасонид. дақиқаи 42 аст ва Тишан Сидже тавонист ҳисобро боз кунад ва футболбозони дастаи Сурия ки дар садри ҷадвали мусобиқот қарор доштанд ба ин тоб оварданд ва тавонистанд ки ҳоло биёед ба як бори дигар голи задаи Тишан Сиджеро тамошо мекунем чӣ гуна хуб муҳофизатгарон пеши роҳи ӯро гирифта натавонистанд. аммо дере нагузашта футболбозони дастаи мунтахаби Чин ба хатогӣ роҳ доданд дар майдони назди дарвозаашон ва Усмон тавонист ки як тӯберо ба самар расонад ки Айёс Усмон зебо ҳам бошад. бубинед инҷо хеле хуб кор мекунанд бозигарони дастаи мунтахаби Сурия ва беҳуда дар садри ҷадвал ҳам қарор надоранд. ин тӯб роҳи дарвозаро пайдо мекунад. қисми дуюми вохӯрӣ барои футболбозони дастаи мунтахаби Сурия боз ҳам душвортар омад. дақиқаи 69 ва футболбозони дастаи ин кишвар аслан дарвозабонашон Иброҳим Алма ба хатогӣ роҳ медиҳад ва зарбаи пеналти таъин мегардад ки онро моҳирона Улей ба самар мерасонад. 2-1 чиниҳо ба сафи пеш баромаданд ва дигар барои Сурия ки он қадар ин имтиёзҳо зарурат надоштанд имкон дод ки боз дар дақиқаи сеюми вақти иловашуда Чжан Юнин голи сеюмро занад. ҳисоби 3-1 Чин ва Сурия роҳи худро ба бозиҳои минбаъда ҳамвор карданд, вале бозии ҳар ду даста боиси таърифу тавсиф ҳам ҳаст.